чемпионати тоҷикистон оид ба бокс миёни калонсолон дар соли 2024 ба анҷом расид. Дар рӯзи охири мусобиқа рақобатҳои финалӣ доир шуда, исми қаҳрамонҳои нави кишвар муайян гардиданд. Аз ҷумла дар финали вазни 48 кило Меҳрон Шафиев бар намояндаи дастаи Хатлон-2 Аслиддин Бухориев ғалаба карда, нишони тиллоро ба даст овард. Самиаллоҳ Қаюмзода ва Ҳусайн Диловаров бошанд, медалҳои биринҷиро соҳиб шуданд. Фирдавс Орипов дар вазни 51 кило бо шикаст додани Меҳроҷиддин Баротов қаҳрамони Тоҷикистон гардид. намояндаи дигари дастаи Душанбе Иззатулло Алиев дар вазни 54 кило ғолиб шуд. дар финали вазни 57 кило ҳам рақобат шадид ҷараён гирифта, дар натиҷа Хусравхон Раҳимов бо мағлуб намудани ҳамаи ҳарифони худ барандаи медали тилло гардид. дар вазни 63.5 кило Файзали Ғуломов аз тими Душанбе 1 медали тилло ба даст овард. дар финали категорияи 86 кило Асрорхуҷа Саидов натавонист ҳарифи сарсахти худ Аҳмадҷон Саидовро мағлуб намояд. дар натиҷа Саидов якум шуду Асрорхуҷа дуюм. Фазлиддин Комилев дар ин вазн сеюм гардид. дар вазни 92 кило Аҳмадҷон Саидов ва дар вазни ҷамъи 92 Парвиз Ахмедов зафар ёфтанд. рақобатҳо миёни бонувон ҳам ҷолибу диданӣ сурат гирифтанд. ин чемпионат чеҳраҳои навро барои мухлисон кашф кард. Рӯҳафзо Ҳақназарова чун муддаии асосии вазни 54 кило буд, интизориҳои мухлисонро бароварда карда унвони қаҳрамониро ба даст овард. рақиби иштирокчии бозиҳои Олимпии Париж ва мужданбонуи саршиноси меҳан Миҷгона Самадова ба рақобати финалӣ ҳозир нашуду Миҷгона ғолиби вазн гардид. имсол дар чемпионат наздики 100 нафар муждан ширкат карда, байни ҳам сабқатҳои ҷолибу диданӣ намуданд. тӯли 4 рӯз толори варзишии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон пур аз издиҳоми мухлисон буд. ҳамакнун ғолибону беҳтарин мужданони чемпионат шомили мунтахаби бокси кишвар шуда, ватани моро дар мусобиқаҳои байналмилалӣ муаррифӣ хоҳанд кард.